ассалому алайкум, шунавандагони азиз. Инак мехоҳем як номае ба дастамон расидааст, ки мехоҳем пешкашатон гардонем. Арӯзам зани падарам шуд. Мо дар оила ҳамагӣ ду писар будем ва падари тоҷиру модари омӯзгорамон бароямон тамоми шароитҳоро муҳайё намуда буданд. Акам баъди хатми мактаб ба Амрико рафта дар ҳамон ҷо монд. Падару модарам духтари амаамро аз Тоҷикистон ба Амрико бурданд ва тӯяке ороста сари онҳоро ҷуфт карданд, то писарашон домони ягон аҷнабиро гирифта тамоман бегона шуда намонад. Модарам худоро зорӣ мекард, ки барояш келинаки чаққону зебоеро лоиқ бинад. Падарам чандин мағозаҳои либоси занона дошт. вазифаи ӯ овардани мол аз хориҷа, вазифаи ман бошад тақсим кардани бор дар мағозаҳо ва назорат аз болои фурӯшандагон буд. ишқ аз нигоҳи аввал рӯзе барои гирифтани пули бор ба яке аз мағозаҳоямон рафта тасодуфан шоҳиди баҳси фурӯшанда бо як харидор гаштам. духтараки зебое як палтои қиматбаҳоро маъқул карда зориву тавалло менамуд, ки нархашро пасттар кунад, вале фурӯшанда ҳеҷ сар намефаровард. нигоҳи илтиҷоомези духтаракро дида дилам сӯхт ва ба назди фурӯшанда рафта палторо аз нархи гуфтааш ҳам арзонтар карда ба ӯ додам. духтарак бо таби болида аз мағоза баромад. ман низ аз пасаш ба берун баромадам. табассуми лабони ҳамранги гули садбаргаш ба ҳуснаш ҳусни дигар ато намуда духтаракро ба парии афсонавӣ шабеҳ гардонида буд. мехост ба мусофирбар шинад, вале ман пешдастӣ карда мошинамро дар дасташ нигоҳ доштам. духтарак не гуфта савор шуд ва раҳурав ба ман изҳори миннатдорӣ намуда гуфт: як соли дароз падарамро, ки дар Русия марди кор аст, зорӣ кардам, ки барои харидани палто ба ман пул фиристад. ниҳоят фиристод, вале кам. акаҷон, агар шумо намебудед, ин фурӯшандаи мумсик дар ду дунё чунин моли бозоргиро бо ин нарх ба ман намедод. табассум карда гуфтам: аввал ин ки маро ака нагӯй, чунки ту аз як нигоҳ ба ман писанд афтодӣ. дуюмаш ин ки рақами телефонатро ба ман дода рақамҳои маро бигир, дар кор шуда мемонад. мо чанд мағозаи либосҳои занона дорем. ҳамин тавр мани бойбача бо зарнигор, ки аз як оилаи серфарзанди камбағал буда дар коллеҷи тиббӣ мехондааст, шинос шудам. зарнигорро аз ҷонам бештар дӯст медоштам ва ба камбағалиашон нигоҳ накарда мехостам бо ӯ хонадор шавам. маҳбубаам як хислати бад дошт, аз ҳад зиёд чизпараст буд. зарнигор қариб ҳар моҳ ба мағозаҳои мо рафта барои худаш бепул либос мегирифт. вай худро хоҷаини мутлақи дӯконҳои мо тасаввур карда фурӯшандаҳоро назараш намегирифт. азбаски дӯсташ медоштам, ҳар чӣ хоҳад гирифта медодам. туфайли мағозаҳои мо духтараки деҳотӣ дар як муддати кӯтоҳ ба маликаи хушлибоси замонавӣ табдил ёфта бошад ҳам, ҳаргоҳ аз хонадоршавӣ гап кушоям, абрӯвони камоншаклашро дар ҳам кашида мегуфт: шаҳбозҷон, ҳоло мо кӯдакем, ман нав ба 19 даромадам, ту бошӣ 23 сол дорӣ. 3 сола ки дигар тоқат кун, ҳамин ки ман дипломамро гирифтам, ба хонаамон хостгор мефиристӣ, ана баъд бо садои карнаю сурнай ёр ёр гӯён маро ба хона ато мебаранд. модарам аз рози дили ман бехабар ҳар рӯз як духтарро нишон дода фикрамро фаҳмиданӣ мешуд, вале ягон баҳона пеш оварда рад мекардам. ният доштам, ки пайти муносиб ёфта маҳбубаамро бо модарам шинос мекунам. вале амри падар, як шаб падарам то дер бо ман суҳбат карда гуфт: бачаҷон, умри ман 50 гузашт, бародарат аз Амрико баргаштанӣ нест. аз ин рӯ ман бояд туро ин сафар ҳамроҳ гирам, то нозукиҳои тиҷоратро омӯзӣ. ба зарнигор занг зада вазъиятро фаҳмондам.
вай хурсандона чанд фармоиш аз қабили овардани сумкаю пойафзол ва атрро карда ба ман роҳи сафед орзу намуд. мо бояд ҳамроҳ парвоз мекардем. вале рӯзи парвоз падарам бемор шуду ночор маро ҳамроҳи рафиқонаш ба сафар фиристод. борҳо ба хориҷа рафта бошам ҳам ҳеҷ гоҳ ба мақсади овардани бор яъне кор нарафта будам. хушбахтона сафари 15-рӯзаамон бо барор анҷом ёфту падарам аз кордонии ман хурсанд шуд. вале ёри гумгашта пас аз бозгашт дарҳол ба Зарнигор занг задам, аммо телефонаш хомӯш буд. бетоқат шуда ба ҷустуҷӯяш ба коллеҷ рафтам. ҳамсабақонаш гуфтанд ки 3 рӯз боз ба дарс намеояд. азбаски дар куҷо будани хонаашонро намедонистам, ҳайрон будам ки ӯро аз куҷо ҷӯям. тақрибан 1 ҳафта пас аз як рақами ношинос ба телефонам чунин паёмак омад: шаҳбозҷон, миёни мову ту ҳар чӣ буд гузашт, маро фаромӯш кун. падарам аз муносибатҳои ману ту хабардор шуда маро зӯран ба Русия овард. имрӯз маро никоҳ карда ба писари амаам ки шаҳрванди Русия аст доданд. маро бубахш, илоҳо хушбахт шавӣ. ҳам 2 моҳ на хоб доштаму на лаззати хӯрокро мефаҳмидам. модарам ҳолати маро дида хуни ҷигар мехӯрд. вақте достони ишқамро бо сӯзу гудоз ба модар гуфтам, оҳи сард кашида гуфт: писарам, ин қадар беҳуда худатро обу адо накун. он духтар туро аз сидқи дил дӯст намедоштааст. эҳа, агар одам дӯст дорад. оҳиста оҳиста ба худ омада Зарнигори бевафоро фаромӯш кардам. акнун падарам ба кори мағозаҳо назорат мекарду ман бошам барои бор ба хориҷа рафта меомадам. 1 сол пас модарам ба муроди дилаш расида духтари хушкардаашро тӯй карда овард. ҳамсарамро дӯст надошта гирифта бошам ҳам Шаҳнози дидадарою олуфтаи ба дасту панҷа дар муддати кӯтоҳ дили ману аҳли оилаамонро ёфт. ва чунон ширин сухан буд ки мехостам чун қатраи об дар як лаҳза фурӯяш барам. баръакси Зарнигор занам чизпарасту нодида набуд. ман баъзан қариб зӯран ӯро ба мағозаҳоямон бурда барояш либос гирифта медодам. муҳаббати поку беолоиши ҳамсарам ба зудӣ меҳри Зарнигорро аз дили ман чунон зуд ки дигар ҳатто номи ӯро ба ёд намеовардам. 1.5 сол пас Шаҳноз бароям писар таваллуд карда сари маро ба осмон расонд. вале дарди ба амони саратони мағзи сар модари азизамро аз пой афтонду шодии моро ба ғам олуда гардонд. падарам барои илоҷи дарди модарамро ёфтан сарашро бо 100 дар зада ӯро ба Амрикову Олмон барои табобат бурд. вале бо пулу мол ҷони ӯро харида натавонист. модари зебоям таги хоки сардро манзил намуда дар дилҳои мо доғи ҷовидонӣ niҳод. баъди марги модарам духтарчаам ба дунё омаду ба ӯ номи модарамро мондам. олия моҳи ман чун себи дукафон ба бибиаш монандӣ дошт ва ҳамаамон ӯро очаҷон мегуфтем. падарам баъзан шабҳо ба хона намеомад, вале ман аз ӯ чизе намепурсидам. пас аз сари соли модарамро додан шабе падарам маро наздаш хонда гуфт: шаҳбозҷон, биё чун мард бо мард суҳбат мекунем. ман 3 сол боз бо зане муносибат дорам. оддитар карда гӯем вай маъшуқаи ман аст. барояш ҳавлӣ, мошин, мағозаи куртаҳои арӯсӣ харидам ва кошонаи ҳусн кушода додам. акнун ки модарат нест, мехоҳам расман бо ӯ аз қайди никоҳ гузарам. ту ба ин чӣ мегӯӣ? писарам, дар дил аз падарам хафа шуда бошам ҳам барояш надавидам. зеро ӯ дар ҳаққи модарам ҳеҷ гоҳ ноҳақӣ накарда буд ва ӯро ба қавле рӯрӯи даст мегардонд. падарҷон, ман розӣ, аммо ҳоло тайёр нестам ки бо ӯ вохӯрам, гуфтам дар ҷавоб. падарам чизе нагуфт, вале танҳо 2 магазинро ба номи худаш монда, боқӣ монда тамоми тиҷорат, ҳавлӣ ва 2 квартираро ба номи ман гузаронда ба назди зани наваш рафт. мо қариб ҳар рӯз вомехӯрдем. ба ин ҳама қаноат накарда падарам зуд ба хабаргирии набераҳояш меомад. вале ман ҳатто намедонистам ки хонаи падарам дар куҷост.
як саҳар аз беморхона занг зада гуфтанд, ки падарат ба садамаи автомобилӣ афтидааст, зудтар расида биё. осемасар ҷониби бемористон давидам. падарам бо пои шикаста дар рӯи бистар мехобиду дар болои сараш зарнигор рост истода буд. ман аз ин вохӯрии ногаҳонӣ дасту по хӯрда чӣ кор карданамро намедонистам. аввал гумон кардам, ки зарнигор ба ҳайси табиб дар болои сари падарам истодааст. вале шинос шав, бачаам ин кас ҳамсари ман, Зарнигор, гуфтани падарам маро ба худ овард. Зарнигор сарашро ҷунбонда бо ман салом кард ва намоишкорона аз ҷабини падарам бусида гуфт: ҷон, ман корҳоямро тахт карда бармегардам. бо падарам хело суҳбат карда баъд ба берун баромадам. дар назди дарвозаи беморхона маро Зарнигор интизор буд. собиқ маҳбубаам рост ба наздам омада ҳавобаландона гуфт: дили падарат дардманд аст. агар дар бораи муносибатҳоямон ба ӯ чизе бигӯӣ, ба гумон аст, ки зинда монад. ту садқаи муносибат шавӣ. гурусначашм, медонистӣ, ки ӯ падари ман аст. ин хел дидаю дониста ба оғӯшаш даромадӣ? гуфтам бо нафрат ва рӯямро гардонда рафтанӣ шудам. Зарнигор маро аз роҳ боздошта гуфт: як рӯз дар набудани ту ба мағозаатон рафта бо падарат шинос шудам ва фаҳмидам, ки марди ҳаёти ман аст ӯ. ва ҳатто ва хато накардам. Шаҳбоз хафа нашав, вале чизеро, ки падарат ба ман дод, ту дар ду дунё дода наметавонистӣ. бо шарофати вай ман имрӯз бонуи сарватманд ҳастам. ногуфта намонад, ки мо бо падарат никоҳи давлатӣ дорему ба қарибӣ соҳиби фарзанд мешавем. барои ҳамин хомӯш истӣ хубтар мешавад. ман туро кайҳо фаромӯш кардам, аммо метарсам, ки ягон марди пулдортарро ёфта ба сари падарам ҳам об нарезӣ. гуфтам бо овози баланд ва аз ӯ дур шудам. падарам кайҳо шифо ёфта ба хонааш баргаштаасту аз ман изҳори норизоӣ мекунад, ки бо ҳамсараш муносибати хуб надорам. охир ӯ аз куҷо медонад, ки зани эркааш замоне дар оғӯши писараш буд. обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш насозед.